Ассалому алейкум бародаро. Ин як Opel Astra-аш. Аввал як хушрӯ тамошо кунед, шаба нархша мегум тона. Кузовша тамошо кунед бачо. 4 та балон дискои навай. Так, ина бачо мерем дурунуш. Бачо тамошо кунед, ягон ҷои пусидагӣ, задагӣ, ягон гап хабар нест. Комплектация вообще зури бадай. Телевизор, кондиционер, ҳамаш кор мекунад, ҳамаш зура криша. Салон полукожа. Бачо машин солаш 2009 солай. Газ, бензин. Машина ай Германия ая зана гирифтем. Очень аккуратно гуфтиву гапо ҳай кардагиай. На бародаро машина нигоҳ кунед, чӣ қадр тозаи хушрӯай. Инай запаскашай, клити дамкрат, ҳамаи чӣ дора. Запаскаш барои чӣ болодай, барои чӣ ҷа газай. Жижни газ. Қафода меша камера бизани. Чӣ дора? Экрани калонда подключит мекунӣ. На бачо тамошо кунед, машин гарани тозаи хушрӯай. Ягон харидори аниқ боша, мефурӯшемша иншоаллоҳ. Тоҷикистон роӣ намекунем, ҳаминҷа ягон кас заказ куна, ҳаминҷа мегирем, мефурӯшемша. ёки одаме ки заказ мекуна дар номи авай роӣ мекунемша. Я заводить мекунемша. Бензин и газа ози газа подключить меша. Уже газ. Я пробегаешь и дорогу яй, ручник дай, барои авай ду лампочка гиронай. На коркни мотор вообще паст. Чанд машина гирифтем, ҳамаша ҳамин машин бисёри бад маххул шид, барои чӣ ки хушрӯ кор мекуна машин. Машин хела тозай. Ягон ҷои пусидагӣ, задагӣ, ягон краска хели гап. Я занак ҳай мекардай машина. Я занакора медонед чӣ хел аккуратно ҳай мекунам. Барои машин деҳа тоза. Ай Германия ҳай карда омадем, ягон бор нокушта ҳай кардем, то ҳамҷо омадем. Нав газ дагзашта? Нав газ дагзашта. Я овоз бомад гуфтем чӣ боша, ина нав газ дагзашт. ҳай машини худаш маълум ай бачо, чӣ тарифш кунам? Достахтон як хушрӯ тамошо кунед. ира ягон кас бугӯя барои худам мегирам, барои гаштани худам. ин машина ман метавонам ки гарантия тамоша ки ягон ҷош айб надора. ҳамаш 100%. ина бигира ҳайкна бигарда. Барои бихарам, бифурӯшам бугӯя. ин машини худаш қимат омадагия, қимат меғалташа. ина ин кадоме конкретна харидорай 63000 сомон Тоҷикистон да тия машина дар номаш мегирем, вагон да бор мекунем, роӣ мекунем, ай Тоҷикистон қабул мекуна.
26-27 рӯз дар Тоҷикистон да мераса мошин. Ай регара, ай хуҷанд, ай фармадора мошина мегира, растамошка мекунад, 10-11 ҳазор сомон да ҳай мекунад. Дигар ягон кор надора мошин. 100% ай. Ёке дар ҳамиҷа агар ягон кас бигирашай, на пеши вагону да Марьямпул да 4000 евро да метиемша.